салом дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо. Субҳи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. духтаракон навори имрӯз аст ана минамуд нусхаҳои нави, дизайнери нави барашкаи ранги комбахти 1000 сомон наборем. ҳама расветкаи фасон омада. чанда ранг дорад, диде ранги сершам аҷиб хуш, ани гили кабучам намеги ки барашкаи комбахти 1000 сомон наборем. аҷиб фасон кадомиш духтару махбулай 180 сомонӣ. чанд рангай, чанд расветкаи холас. На, диде чихе хушрак. ҳама бори новинка. ина духтаро диден аҷоибот хушру гулои новинками. ина духтаро айда рангай, а? сета рангай духтаро, як навор доштем. Да байни як рӯз тамом шуд, аллакай боз овардем. пешкаштон мегардонем. 180 сомон кадомиш махбулай духтаро. 190 навори пешнаби, навори имрӯза духтаро 180. рӯзира видео. духтаро ранги сеюмиш сурх доштай, кабуд доштай, сиёҳ сета. Билам дизайнер. духтаро бо як ранги дигари фасонаки бад. Дидед? Диде ишам гили фасони бад. Коз барашкои ай комбахта болотар омада, як уну мешӯи мепӯшӣ. айн дута ранг бе духтаро, ҳам малина цвет, ҳам сирх. Сирхшам хушру, малина цветаш модни бо. на бо як нусхаи нави фасони бад дидед. не ранги кабучам аҷоибот фасонак. нусхаи бабичка. на духтаро диде ишам як навор доштума, усола навор комбахт доштема, ҳамин нусхаи комбахт да барашка заден 180 сомон бе ҳади бад хушрува. ина духтаро бо як ранги фасонаки дилшабни чӣ хушрувай. малина цвет воз моддаҳай. духтаро бо як ранги сери хушрӯи бад. ина духтаро идишам айда света малина свету не сабзаш. ранги дигам дора, ина? се ранг дора. у тангиш ай рангаш. ина духтаро сета ранг дора, не рангиш деҷа овезуна ишана кард. аҷоибот фасон дидед. духтарако бо гули палма ам дорем, дизайнери. ишам ҳам занҷирак дора, ҳам палма. ишам аҷоибот фасон. духтаро бо як гули дигари хушрӯйна.